салом алейкум бародарони азиз ҷон, хуш омадем ба канали ман мошинҳои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. дар ин навори имрӯза якчанд мошинҳоеро баратон пешкаш менамоем ва аз ин навор низ боварӣ дорем ки шумо мошинҳои мақбули дили худтона меоянд. Дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо бори аввал аст, меҳмон ҳастанд, лайка бимонед, подписатсия кунед ва зангулаи каналда все монед, то ин ки аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед. дӯстони азиз, мо ватсапи худро дар рӯи экран мондагӣ ҳастем. касоне ки мошин, хона, замин чизе ки барои фурӯш доранд ба ватсапи мо равон кунанд, мо онҳоро реклама мекунем. хоб дӯстони азиз, наворро то охира тамошо кунед ва мошинҳои мақбули дили худтона меовед. мошини якум Opel Astra G, соли 1998, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша соҳиби мошин 60 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба нархи русӣ, пули русӣ қатъи 405 000 рубл мешавад. номери соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. касе конкретна харидора дӯстони азиз метавонед занг бизанед, бо айноми канали мо гап занед, ҳатман ба шумо арзонам мекунад. мошини дигар ваз 2106, соли 1985, моториш 1.6, бензин будай, передача коробкаш механика. дӯстони азиз, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нарша 13 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 87 000 рубл мешавад. номери соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. бачаҳо, дӯстони азиз, занг бизанед, гап занед, бо арзонаш мекардай. хоб мегзарем ба мошини навбатӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар комментария шумо Starex гуфта будем, ёфтем якта Starex соли 2000, моториш дай. дӯстони азиз, сӯзишвориш дизела, передача коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 189 000 рубл мешавад. хоб дӯстони азиз, занг бизанед, гап занед, мумкин арзонам бикунад. мошини дигар Opel Astra F дар кузови каравана. дӯстони азиз, солиш 1996, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 28 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 189 000 рубл мешавад. хоб номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. касе конкретна харидора занг бизанед. дӯстони азиз, айноми канали мо гап занед, бо арзонашам мекунад. мошини дигар Opel Vectra B, соли 1997, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша соҳиби мошин 33 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 222 000 рубл мешавад. хоб номери соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. дӯстони азиз, касе конкретна харидора занг бизанад. мегзарем ба мошини дигар. аз ҳаве ки дӯстони азиз бисёриёт Opel Astra Caravan заказ мекунанд, мақсад мегӯянд ки бисёртар ба навор бигиред, бо Astra G Caravan ёфтем. соли 1998, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ. хоб передача коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтае ки краска талаб нест, мошинча расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 55 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 371 000 рубл мешавад. боз як Astra G Caravan ёфтем. соли 1998, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ишам дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 50 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 337 000 рубл мешавад. хоб дӯстони азиз, якта Sprinter ёфтем. Mercedes Sprinter, соли 1999, моториш 2.9 бародаро, сӯзишвориш дизел, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 8.
мошинчааш состояниш хуб бай тоза дурунаш ҳама 100%, фақат сум дар кор шуда фурӯхтаниш. Нарша 50, хоб нарша 95,000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 641,000 рубл мешавад. Дӯстои азиз, бо диққат тамошо кунед, мошинча тоза гуфтагӣ. хоб номери соҳиби мошин дар рӯи экран ҳастай, занг бизанед. Дӯстои азиз, касида ки спринтер дар кор. мошин дигар Opel Astra F дар кузуфи седан. хоб соли 1990, моторш 1.6 сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин айни қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша 35,000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 236,000 рубл мешавад. хоб дӯстои азиз, номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст, занг бизанед. мошин дигар боз як Opel Astra G ёфтем соли 1998. моторш 1.6 сӯзишвориш бензин, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни об қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 50,000 суми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 337,000 рубл мешавад. хоб номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. касе харидорай, занг бизанед. дӯстои азиз, хоб мошини дигар, мошини навбатӣ дӯстои азиз, Toyota Corolla Coronaша ёфтем. дӯстои азиз, хоб соли 1993, моторш 2.5 дизел буда. дӯстои азиз, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни об қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша соҳиби мошин 20,000 сум мегӯяд мошин ягон камбудӣ надорад, фақат фурӯхта мешавад. хоб ба рубли имрӯза русӣ 135,000 рубл